ва давлат хароҷоти тӯи чунин шаҳруса ба дӯши худаш мегирифт ва баъди хонадор шудани ӯ метонистанд ки кредит хона бихаранд бо фоизи хеле ҳам кам. барои тасаввур кардани шумо албатта ки ман мегӯм 1 ё ин ки 2% барои тамоми периоди кредит. тасаввур мекунед шумо? марҳамат бародаро, қисми дуюм дар бораи Сингапур. касе ки қисми якуми видеоро надидай, ҳатман бидуроем бинен. қисми якуми випуск дар каналай ва ё ин ки метонем бидуроем ба подсказкай дар болои видео буда пахш кунед. аввал бигзарен якум қисма тамошо кунед, баъдан биёен дуюм қисма агар надида бошем. ҳамада салом алейкум бародаро, хушомадем ба канали Асим Шарипов. бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов. ссилкае ки дар комментария видео закрепит кардагӣ албатта ба шумо ёрдам наметавад ки шумо як сингапури дига бисозен, лекин шумо метавонед ки дар тавоноии хитон сум кор кунед. яъне ки чӣ хел ҳастанд бародарое ки беҳадам шавқу завқ доранд дар варзиш ва ҳама ҷанговару дастаҳои бозингарора следид мекунанд бозию ҷангҳои ӯора. метавонанд угадат карда ки дар бой ё ин ки бозии дар пеш истода ки ғолиб мешавад. агар ки шумо угадат карда битонед кадом ҷанговар ё ин ки кадом дастаи бозингар дар бою бозии пешистодаш ғолиб мешавад, шумо метавонед дар ин кори хитон сум кор кунед. ва фаромӯш накунед ки агар шумо якум бор регистрация кардаиста бошед, метавонед ба промокоди канал бонус ба даст биёред. ссилка барои регистрация кардан ва промокод барои бонус ба даст овардан дар комментария закрепи шудагист. сарвари ояндаи давлат ба дунё меояд соли 1923. дар оилаи ӯ ба дунё меояд ки дар ҳама кор ҳаракат мекарданд ки пеш бошанд ва аз дигарро фарқ дошта бошанд ва ҳамин гуна характера мерос мегирад аз волидайнаш Гарри. ба хотире ки култураи англискиро падари ӯ дӯст медошт, писарша Гарри ном мегузорад. падари ӯ забони англисиро хеле ҳам хуб медонист ва озодона ба ин забон сухан мегуфт. аз ҳамин хотир мефириста писарша барои таҳсил кардан ба коллеҷи бритониёӣ. маҳз ҳамин ҳаёти писара наҷот метаҳад. вақте ки соли 1942 ҷопониҳо ба Сингапур ҳуҷум карда тақрибан тамоми шаҳрвандои уҷара ба қатл мерасонанд, бахти писар баландӣ мекунад. ба хотири донистани забони англисӣ падари писара асир мегиранд ва аз дониши ӯ истифода мебаранд. маълумотҳои разведкавиро тарҷума мекард. солҳо аз байн мегзара, дар миёни роҳи ҳаёти худаш Гарри ба Сингапур бармегардад. баъди ба ватан баргаштан дарҳол ӯ партияи политикии худша месозад. на ба интереси пул кор кардан, а ба интереси халқу миллату давлату кишвара баланд бардоштан. сатҳи зиндагишона аз ҳама тараф, аз ҷиҳати экономикӣ, яъне ки коре ки имрӯз мо мебинем дар ҳамун ҷо уже нақшаша мекашад. а барое ки дар интихобот бештар овоз бигирад, Гарри 40 сола ному фамилияша иваз мекунад ба Ли Куан Ю. яъне ки чӣ хеле ки мо медонистем, Гарри ин номи азиатский нест. танҳо баъди 10 сол партияи ӯ дар интихобот бурд мекунад ва Ли Куан Ю боша оғоз мекунад барои тарбия додани миллат. баъди ғолиб шудан дар интихобот мо ҳиссиёти хирсандӣ надоштем. мо хуб дарк мекардем ки власта ба даст овардан мо як ҷавобгарии хеле ҳам душвору муҳима ба дӯши худ мегирем. дар ӯ вақт Сингапур дар атмосфераи нимнатсистӣ зиндагӣ мекарданд. кишваре ки тамоман ба давлату политика бовар надошт. халқ зора мекарданд ки кишвара ба Хитой биспоранд ё ин ки гашта ба Малайзия. фоҳишагӣ, маводи мухаддир, яроқу аслиҳа, бетартибӣ дар кӯчаҳо як чизи ёдӣ шудагӣ буд дар халқ. акнун шумо мефаҳмед ки барои чӣ чунин роҳи сахта барои тарбияи миллат пешгирӣ кард Ли Куан Ю. вақте ки Ли Куан Ю бо ҳамроҳи дастаи худаш сари власт меояд, коргарои пешина ӯро намемонанд кор кунанд. ҳар вақт митингу ҳар гуна мушкилиҳо барпо мекарданд ки дар натиҷаи и даҳҳо одамо ҷон мебохтанд ва ҳамаи аз хотири чӣ буд? аз хотири камбағалию қашоқӣ. халқ наметонист ки ба намояндаи власт бовар кунад, барои он хотире ки ҳар як одами наве ки сари власт меомад, мумкин аст ки иш аз пешинашда бадтар бошад. ягон кас фикри халқа намекард, ҳар кас фикри ҷайби худша дошт. Ли повстансоро ҳаракат мекард ки бо калимаҳои хуб, бо амалҳои хуб ором кунад, лекин ӯ гӯш намекарданд. баъдан ӯ ба хулосае меояд ки ба қувва ҳаракат кунад. меган ку ё ба зорӣ, ё ба зӯрӣ, ё ба зар. ба зорию ба зарш нашид,
ба зурӣ мекунад. дар охирон маблағҳои мондагиш ӯ ба хулосае меояд ки чӣ қадаре ки метавонад бештар полисейский бигирад ва ҳар як шахсе ки норозигӣ баён мекард барои ӯ як полисейский буд. танҳо ба ҳамин роҳ ӯ метавонад ки митинга ва норозигии халқа хомӯш кунад. баъдан ҳамин хеле мешавад ки худи шахсое ки митинг мекарданд, норозигӣ баён мекарданд, худшон полисейский мешаванд. барои чӣ хотир ки маош хеле ҳам хуб буд. маҳз дар ҳамин ҳолат мумкин аст ки тасодуф шавад, лекин бизнесменҳо аз ширкату корпоратсияҳои калони Тайвану Гонконг мебароянд. дар ӯ вақт бизнесменҳо метарсанд ки аз тарафи хитое ки дар ӯ вақт ноором буд забт карда мешаванд. вазифаи Сингапур дар ин ҳолат ҳамин буд ки ягон хел роҳ ёфта бизнесменҳоро ба кишвари худаш ҷалб кунад, диққатшона ба дигар тараф нарафта ба тарафи Сингапур бигардонанд. ва роҳе ки ӯ пешгирӣ мекунад барои ҷалб кардани диққати бизнесменҳо и роҳи осони пешбурди тиҷорат дар Сингапур буд ва мубориза бо коррупсия. дар Сингапур пеш аз ин давоми 10 солаҳо пеш мерафт. фақат дурӯғгӯӣ, шайтонгарӣ ва порагирӣ, тамоми чиза ба пора ҳал карда мешавад. албатта ба кишваре ки 10 сола пеш ин хел корор мерафт, бовар ҳеҷ кана мекунад ки айни замон нестай коррупсия. ҳозир ман бугум дар Россия нестай коррупсия, шумо бовар мекунед? албатта намекунед. лекин Ли Куан Ю барои тасдиқ кардан аз одамои наздики худаш сар мекунад. не, корда намемонашон, мешнонашон. се рафиқи беҳтарини худша барои ғорат кардани буҷети давлатӣ ҳабс мекунад. ин кора раво мебина дар сари ҳама чиновникҳо ва мондагиёша шахсан худаш тафтиш мекунад. махсус отдели тафтишотӣ ташкил мекунад ва хеле ҳам маоши баланду вора метад, то ки пеши пора сархам накунанд. аввало мумкин шумо фикр кунед ки чӣ хеле боша набошад чанд қадар оилики ки бути ӯ палубому бо пора мегирад, ягон пораиш пешниҳод мекунанд ки аз маоши худаш да баландтара. не бародаро, Ли Куан Ю ҳамун Ли Куан Юе ҳастае ки агар ки ба ин хел фикр кор мекард, имрӯз Сингапур и Сингапури набуд ки айни замон ай. дар болои и отдели тафтишотии ки гуфтем маоши баланд мегирифтанд то ки пора нагиранд, бо як отдели дига буд ки и отдела тафтишот мекард ва дар болои ӯ дуюм отдел боз як отдели дига ва ҳамин хел и занҷир охиронош ба худи Ли Куан Ю меомад. яъне ки намедонӣ ки дар болои сари ту ки тира назорат кардистай. дар ин роҳ ту наметавонӣ пора бигирӣ. бовар кунед бародаро. тасаввур кунед ки чӣ маъно дорад вақте ки кишвара управлят мекунад танҳо як одами рост. яъне ки тамоми комитетҳо ба ғайр аз ин ҳар як шаҳрванда тафтиш мекарданд ки ӯ чӣ доранд: мошин, хона, бизнес, ягон чизи дига. ва ӯ дар навбати худшон бояд омада тасдиқ мекарданд ки чизое ки доранд ба роҳи дуруст кор кардагиянд ва налоги давлата меспоранд. шахсое ки 100% дизд мебаромаданд ҷошда муҷозот карда мешуд ва чизе ки ӯ дора ба буҷаи давлат мегзашт. аз ҳамин хотир чӣ хеле ки дар аввал гуфтем, ғорат кардан барои пул ба даст овардан осонтар аз кор карданда. лекин Ли Куан Ю Сингапура ҳамон хел кишваре мекунад ки ғорат кардан аллакай невигид набуд. одамо метарсиданд ягон чиза ғайриқонунӣ бифурӯшанд ё ин ки маводи мухаддир бифурӯшанд. ҳатто дар кӯча туф кардан да метарсиданд. Ли Куан Ю нобуд кард дар назари аввал чизи намешуданиро, яъне ки коррупсияра. ва чунин ширкатҳои калон ба монанди Siemens, Motorola, Apple ба Сингапур омада пулҳои худшона ба давлат метан ҳамчун налог, барои он хотире ки ӯ дар ин кишвар кор мекунанд. аввал налог дар ин кишвар аз ҳама пасттарин дар тамоми ҷаҳон буд, коргаро боша аз ҳама ботарбиятарин. баъдан оғоз мешавад дар худи Сингапур истеҳсоли техника, дору, маводи озуқа, либоса ва дигар. ҳар як шахсе ки Сингапура сарварӣ мекунад ва идора мекунад, ӯ бояд ки китифҳои оҳанӣ дошта боша. ин бозӣ нест. ин кори хеле ҳам душвори шабонарӯзие. ман метавонистам ки дар Британия бимонам ва дар уҷа бизнеси худма букушам ва дар вақти пиронсолим дар ягон бассейн истироҳат кунам. ман тамоми ҳаёти худма сарф кардам барое ки ҳамаи ира бисозам, барқарор кунам, аз нав барқарор кунам, аз нав кунам. то вақте ки ман дар ин кишвар сарварӣ мекунам, ин кишвара ягон кас барҳам наметавад. пешрафти кор аз дониш вобаста аст. барои он хотире ки чизеро боомӯзӣ, бояд аз касе боомӯзӣ. баъди сари қудрат омадани Ли,
Сингапур ба як мактаб, ба як таълимгоҳи калон мубаддал мегардад. ҷавонҳоро ба дигар кишварҳои ҷаҳон мефиристоданд. Амрико, Европа, Россия, то ки ӯҳо аз уҷа дониш омӯхта омада дар кишвари худшон истифода баранд. Аллакай шумо фикр кардем ки тамом, дигар мушкилӣ дар сари кишвар пеш намеояд ба хости худо. Лекин як мушкилии дигарам пеш меояд. Ба хотире ки халқ дигар мушкилӣ надошт ва Сингапур мисли як пример барои дигар давлатҳо мешавад, дар ҳамин вақт боло мерава шумораи таваллуд кардан, яъне ки серфарзандӣ. баъди кор Сингапур ба хулосае меояд ки ба хориҷиҳо шаҳрвандии худша ната ва махсус лозум мемонанд истодан дар дита, яъне ки таваллуд кардан танҳо ду кӯдак мумкин буд ва зану шавҳарро тавсия медоданд аз истифода кардани махсус чизҳое ки қатъ мекунад ҳомиладор шудана, то ки ӯҳо баъдан аборт накунанд. Халқ розӣ намешавад ба ин кор, барои чӣ хотире ки даромади умумии давлат хест ва халқ ҳам камбағал набуданд. ӯ имкон доштанд ки аз ду зиёдтар кӯдака ба воя расонда тарбия кунанд ва ӯ аз ҳеҷ чиз кам набошанд. баъди чӣ мебарояд дигар қонун истодан дар се, яъне ки се кӯдак мумкин буд дар як оила. Лекин агар ки шумо битонед аз удаи баромада, яъне ки хеле не ки ҳамсоя ман сета дора, ман бояд сета дошта бошам, ҳамсоя ман шашта дора, ӯ 5 бача дора, ман бояд 5 бача кунам, типа ма шумо кам нестем. Хеле не ки бачаҳо бадай пушти кан пайка мекунанд. барои он хотире ки оилаҳо каме кам се фарзанд дошта бошанд, ӯҳо вазифадор буданд ки як даромади муайян ҳар моҳа ба даст биёранд ва иштирок кунанд бояд дар чорабиниҳои ҷамъиятӣ, сурудхонӣ кунанд, бирақсанд, яъне ки оилае боша ки махсус даромаде ки давлат пешбинӣ кардагӣ барои нигоҳ доштани се фарзанд ӯ даромад дошта боша оила, болоида вақт дошта боша ки иштирок кунад дар чорабиниҳои ҷамъиятӣ ва вақт биёва ки вақтча хуб бигзарона. баъдан чунин оила ҳақ дошт ки се фарзанд кунад максимум, яъне ки ба хотири ҳамин роҳҳо бе инам ҷамъияте ки тарбияи хеле ҳам хуб дошт, рӯз аз рӯз, моҳ аз моҳ, сол ба сол боло ва боло рафтан мегирад. ва ана аки бародаро, аз ҳамада ҷои ҷолибша гӯш кунед. махсус комитети никоҳие ташкил карда мешавад ки бо назорати ӯ интихоб карда мешавад дута писару духтари бегона ки якдигариша намедонанд, намешиносанд, лекин бояд ба характершону ба панияткашону ва чизҳои дӯст медоштагишон ба якдигариш монанд бошанд. мисол мегирем, як хел хӯрока дӯст бидоранд, як хел фасли сола, як хел мусиқӣ гӯш кунанд, яъне ки тақрибан характерошон якҷоя боша. чунин одаморо ба якдигариш шинос мекардак и агентства ва аз тарафи давлат бепул билет барои кино, кафе, театр, путёвкаҳо, фитнес-центр, истироҳат ва ҳатто барои ӯ ҳуҷра дар меҳмонхонаи қимат мегирифтанд. ва тасаввур кунем бародаро ки ҳамаи и ройгон, бесплатна, бепул, бемани, беденги, просто так, барои он хотире ки оилаи солим барпо шавад. оилае барпо нашавад ки якдигариша намедонанд, уш бигама фалон киноро тамошо мекунам, иш бигама дигар чиза, баъдан развод шавад. барои он хотире ки аз оилаи хуб фарзандои солим таваллуд шуда баъдан дастгирӣ кунанд пешрафти кишвара ва давлат хароҷоти тӯи чунин шаҳр-арӯса ба дӯши худаш мегирифт ва баъди хонадор шудани ӯ метонистанд ки кредит хона бихаранд бо фоизи хеле ҳам кам. барои тасаввур кардани шумо, албатта ки ман мегӯм 1 ё ин ки 2% барои тамоми периоди кредит. тасаввур мекунед шумо? дар нигоҳи аввал ба назар мерасад ки беҳтарин кишварай ва мехоҳӣ ки барои дар оҷа зиндагӣ кунӣ. ва дар ҳаминҷа як факти дигаро дар бораи Сингапур бояд ки қайд кунем. соли 1994 тамоми правителствои амрикоӣ, ҳатто президент Клинтон аз Сингапур хоҳиш мекунад ки қатъ кунанд муҷозоти шахси амрикоиро ки ҳамчун турист ба Сингапур рафта буд. Майкл Фей як турист буд дар Сингапур. ӯ Сингапурро тамошо кард ва хост ки каме тағйиротҳои худша ворид кунад. ӯ дар девори ошёнаву танаи мошинҳо расм мекашад, шишаҳои ӯро мешканад. ва мара қатъ карданд. мараам хел мондан метонем бигем ва ма садои уштоки қамчинаш навидам ва дар булучкаҳои ма қамчин задан. дард ҳами қадар сахти буд ки ман намефаҳмам ки ма
барои чӣ сазовори чунин муҷозот шидам. фикр кунем хай ай давлати пешрафта я ба чам омадай, давлата тамошо кардай, кишвара тамошо кардай ва хостай ки миннатдоригии худша ба ин кишвар барои он хотире ки ӯра раҳ додай баён кунад. шишаҳоро шикаста, машинаро разрисоват карда мо мега ки мо намедонам ки мара чӣ ба кунма қамчин шаб кардан. хай оша шумо дар комментария бинависен. Ли Куан Ю аз дунё мегзара соли 2015. тақрибан 100 сол умр мебинад. писару навасаҳои ӯ идора кардани кишвара пеш мебаранд. албатта роҳе ки ӯ пешгирӣ кард хеле ҳам сахт буд, лекин ҳадафе ки ӯ гузоштагӣ буд ба ҳам ҳадаф расид ки айни замон дар Сингапур ҳама дастат када зиндагӣ мекунад, ҳама серпрай. бале ҳастаи одамое ки норозигӣ баён мекунанд ва ин хеле одамо каманд ва ӯо ин норозигиҳои худшонро баён мекунанд дар махсус ҷойҳое ки барои кор пешбинӣ шидагиай. аз як тараф агар фикр кунем, шумо метавонед фикрҳои худтон дар комментария албатта ки бинависен. дар инҷа фикри шахсии мае ки агар мо фикр кунем ки бале роҳи сахт дошт барои кишвара ба по хезондан, ман тарафдорам ин хеле роҳда. барои чӣ хотир ки агар тарбияи ту зулмнок бутоваву натиҷа дошта боша, иравоай. барои чӣ хотир ки вақте ки мо дар хона гуноҳ мекунем, падари мо моро дашном мекунад, моро як химчак мезанад вақти кӯдакӣ монда. барои чӣ? мисол мегирем, мо гугурчу дар хона дар метем, падари мо моро як химчак мезанад. барои чӣ? барое ки агар ки ӯра назана химчака, мо нафаҳмем ки гугурчу дар додан дар хона дуруст нест, мо хонара пажар мекунем. яъне ки роҳе ки ӯ пешгирӣ кард, мисли ки американса кунуша қамчин шаб кардан, барои шикастани мошин а просто так намезад ку. ё ин гуфтем барои ғорат кардан чилики одаморо мебрид ё ин ки дастошона мебрид. ӯ барои ғорат кардан мекард, просто так намекард ку. одамое ки маводи мухаддир мефурӯхтанд, мекуштаншон. хай чӣ дар кораи шахсе ки ба ғайр аз оне ки худша травид мекуна, бо садҳо одамои дига ба сабаби ӯ мемиранд ва оилаҳошон бешавҳар, тифлошон бепадар мемонанд, модару падарошон бефарзанд, рафиқошон берафиқ, хештаборошон беҷиян ё ки ҷияношон бетаға. хай рафтан бигирем, долга рафтан мегирад. яъне ки як одам сабабгор мешавад ки чӣ қадар одами дига ранҷ мекашад. но ҳамин хел рафтор сабаб мешавад ки дигарро тарбия бигиранд ва ӯ солҳое ки Ли Куан Ю сар кард ва бетартибиҳое ки дар уҷа буд то одамфурӯшира буд, имрӯз нест. ин натиҷаи ана ҳамун намуд системае ҳаст ки ӯ пешгирӣ кард дар вақт. бале кишварҳое ҳастай ба мисли Северная Корея ва дигар ҷоҳое ки зулм доранд, системашон сахтай ва ӯ ягон натиҷа надорад, ягон ҳадаф надорад барои ин гуна сахт гирифтан. просто ҳамин хел сахт мегирад. просто так ман ягон ҳадаф надорам. ту ҳамин хел жёстки рафтан бигир. усуштам не похуй ту чӣ кор мекунӣ, жёстки рафтан бигир, тамом. ин мардак ҳадаф дошт. фикри ҳақиқататонро бинависен дар бораи Сингапур. агар ки бихоҳед дар бораи дигар давлатҳо дар комментария бинависен дар бораи кадом давлат мехостен ва бародаре ки мара дар бораи ошиқи видео гуфтагӣ буд, братанҷон, аёди ман набаромадай, дар ёди ман ҳастӣ, мекунам, не переживай.